бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дилбори дигар ба ҳамаи шумо дуруд мегӯем. барномаи бетанаффус идома дорад ва чун мо шоми гузашта дар саҳифаи иҷтимоии радио 800 эълон дошта будем, имрӯз дар доираи ин барнома меҳмон дорем яке аз ҳунарманди хушсадо ва маҳбуби тоҷик Суйбир Аминов дар студияи радио 800 қарор доранд. мо шуморо ба радио хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд Зарнигор, ташаккури зиёд барои даъвататон ба ин радио беҳтарин ҳамсадо. ташаккури зиёд. зинда бошед. чӣ гуна аз фазо ба шумо дар ин ҷо писанд аст? аз фазо аввалаш ки шумо яъне ки мо имконият доштем бо шумо то эфир баромадан суҳбат карда будем. бинобар он ҳамин суҳбат яъне ки ба ман хеле маъқул шуд. ташаккури зиёд. зинда бошед. ва инчунин оне ки чӣ гуна ман мебинам ки радио ҳамсадо яъне ки пешрафта истодааст ва эфирҳояшон зебо ба зебо шуда истоданд. Он чизе ки маслан тариқи онлайн яъне ки пешниҳод мешавад, ҳамин бениҳоят хуб аст. ташаккур. яъне дар саҳифаи иҷтимоӣ моро пайгирӣ мекунед? хеле пайгирӣ мекунам ва мебинам ки чӣ гуна тағйирёбии мусбӣ яъне ки дида мешавад. ташаккур. ин боиси хушҳолист. ташаккури зиёд. мо низ сипос мегӯем ки шумо фурсати худро ҷудо кардед, имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастед. аслан барномаи бетанаффус дӯстдори меҳмонҳо аст. ҳамеша аз ҳунармандон, актёр, варзишо ва ғайраҳо бой аст ва имрӯз ҳам албатта мо ин анъанаро давом дода истодем. бори дигар шуморо хушомадед мегӯям ба радио 800 ва умедворам ки имрӯз мо ҳамроҳи шумо як суҳбати самимонаву озод хоҳем дошт. албатта. хуб, таъбатон чӣ гуна аст айни замон? табан бениҳоят хуб аст, зеро ки ҳар як имконияти маслан вохӯрӣ ва имрӯз ман на танҳо вохӯрӣ бо шумо дорам бо ҳамсадо, балки бо ҳамаи шунавандаоне ки радиои ҳамсадоро гӯш мекунанд, ба ҳамаи шаҳрвандон, ба ҳамаи мухлисо, ёру рафиқоне ки дорам, ба ҳамаи онҳо салом мегӯям, зеро имрӯз имконияти бо онҳо ҳамсӯҳбат шудан дорам. бале, ва боз як чизе аз ҳама муҳим, шуморо ин лаҳза на танҳо мешунаванд, инчунин пас аз як вақти муайян тариқи саҳифаи ютуби 800 FM ҳам тамошо мекунанд. метавонед аз ин ҷо ба онҳо ҳам дуруд равон кунед, ба онҳое ки дар ютуб. албатта дуруд мегӯям ба ҳамаи онҳое ки моро на танҳо гӯш мекунанд, балки бо имконияти дидан яъне ки нигоҳ кардан доранд. ба ҳаматон рӯз бахайр. зинда бошед. азизони дил, ман ёдовар мешавам рақами иртиботи студия 38 метавонед ин лаҳза пайваст шавед ба рақамҳои иртиботӣ ва албатта бо худи ҳунарманд ҳам суҳбат шавед. биёед суҳбатро аз он оғоз мекунем. умуман аллакай чанд сол мешавад ки дар ин соҳа ҳастед ва мо медонем ки шумо яке аз аъзои асосии гурӯҳи номдори Парем будед. чӣ гуна умуман дар бораи фаъолияти оғози фаъолияти шумо мехоҳем ки гап занем ба рӯи санъат омадани шумо. бисёр нафароне ки мо медонем дар роҳи санъат ҳастанд, онҳо аз рӯи маълумотнокӣ мутахассисони соҳаҳои гуногун ҳастанд. мехостем ки дар бораи шумо низ дар ин бора як маълумоти муфассал дошта бошем. ташаккур барои саволатон. саволи бениҳоят хуб фикр мекунам, беҳтарин, зеро ки мефаҳмонам барои чӣ. барои чӣ? зеро ки соли навбатӣ рост яъне ки 30 сол мешавад ки ман дар ин соҳа яъне ки ҷудо дорам фаъолият дорам. 30 сол мешавад. соли 1995 яъне ки ман ба гурӯҳ шомил шуда будам ва аз ҳамон давра сар кардам бо навохтани аввал гитара, яъне ки ритм гитара буд. пас аз он дигар асбобро омӯхтам ва аз соли 99 аллакай бо эҷод кардани ҳам оҳанг ва сурудҳои худ ва матни сурудҳо яъне ки бевосита яъне ки сар кардам, зеро ки дар ҳамон лаҳза он овозхоне ки мо доштем, он кас аллакай бо мо набуданд, сафар карданд ба кишвари хориҷа ва гӯям ки маҷбур шудам ки ҳамин соҳаро яъне ки пеш гирам, яъне ки маҷбурӣ ин яъне кам ки мафҳум аст, лекин ки дар қалби дилам ин доимо буд, зеро ки ман худро бе мусиқӣ тасаввур карда наметавонам. ҳамин 30 сол шуда истодааст ки ва фикр мекунам ки ҳоло ҳам дирӯз буд, зеро ки ҳамин лаҳзаи 30 солгард яъне ки омада истодааст, фикр мекунам ки дирӯз буд ва гӯё ки ман ҳеҷ чиз ҳам накардам. эҳсос накардед ки вақт инқадар вақт гузашт? вақти бениҳоят ҳам тез мегузарад ва албатта хело корҳо шуд, хело сурудҳо эҷод шуд, консертҳо буд, баромадҳо буд ва инам як таҷриба аст. чӣ хеле ки шумо гуфтед, ҳамин сол аллакай ман ба пайраҳаи гӯям шахсии худам гузаштам. ин албатта он қадар осон нест, зеро вақте ки як тими калон бо ту аст, ҳамкорӣ доранд, ҳар рӯз
суҳбат мекунӣ, як кӯмак мекунӣ қувва аст, дигaro. пушту паноҳ аст, як эътимод аст ба фикрам. бале бале, лекин ки ин ҳам як омӯзиш аст, ин ҳам як дарси нав аст. мубориза дар алоҳидагӣ бо касби пеша намуда. бале бале, мубориза, лекин ки барои худ ин мубориза нест, ин як ҳаловат аст. зеро ки вақте ки худ медонӣ ки як тасаввуроти муайян дорӣ нисбат ба эҷодиёти худ ва мехоҳӣ ки онро дар амалия аз рӯи он ҳавасу аз рӯи он фикре ки худат дорӣ дар дилат, дар фикрат, мехоҳӣ ки ҳамун амалӣ шавад. ва ҳозир аллакай ман ду суруди нав баровардам бо суруд ва бо клипаш ва аз шунавандагон ва онҳое ки моро мебинанд даъват мекунам ки ба YouTube канали ман Собир Аминов Music биёянд, назар кунанд ва фикру мулоҳизаи худашонро гузоранд. бале, нисбати таронаҳои нав эҷоди шумо мо мебинем ки як таронаи нав шумо баровардед ба наздикӣ бо ном Анор. дар бораи эҷоди умуман дар кадом вақт, дар кадом ҳолат илҳоми пайдо шудани суруд мешавад? ягон чиз боис мешавад, ягон чиз сабаб мешавад, ё ягон чизро мебинед? чӣ хел тарона эҷод мешавад? мо медонем ки шумо ба ғайр аз он ки месароед, шумо боз оҳанг эҷод мекунед ва бар замин боз пас аз чанд лаҳза намоиш медиҳем дар студияи мо гитор ҳам қарор дорад, яъне ки шумо дар асбоби мусиқӣ ҳам навохта метавонед. мехостем бигӯем ки ҳамин тарона пурсем ки аз шумо чӣ гуна эҷод шуд таронаи Анор? оҳанги шумо аст? ва дар матн, дар гӯем интихоби матн бо киҳо ҳамкорӣ мекунед ё аз куҷо истифода мебаред, аз ашъори кадом шоирон? ташаккури зиёд Зарнигор барои бозам саволи яъне ки хуб фикр мекунам, зеро ки як чизе аст ки акун гӯем ин худтаърифӣ нест, як чизи ҳақиқат аст. ман бениҳоят хурсандам ва шукргузор ҳастам ки қобилияти яъне ки ҳам оҳанг эҷод карданро дорам ва матнҳои гӯем мумкин ки 98% яъне ки сурудҳое ки эҷод кардам он матни худам аст ва чӣ гуна яъне ки ин эҷод мешавад. шеър ҳам менависед? шеър ҳам менависам ва матни ҳамун сурудҳое ки аст ва суруди ҳамин Аноре ки нав аст ва пеш аз оне ки буд Умед аз ошиқӣ, ин ҳамаш матни худам ҳаст. ва онро шишта яъне ки ба ҳамун лаҳзаҳое ки чӣ хеле ки шумо гуфтед дар кадом лаҳза эҷод мешавад. бале, ҳамун лаҳзаҳое ки масалан аввал оҳанг пайдо мешавад, албатта вақте пайдошавии оҳанг дар фикри ту як лаҳзаи муайян аст, ягон ҳодисаи муайян, ягон эҳсосоте ки ту дар ҳамун лаҳза яъне ки онро ҳис карда будӣ ва ҳамун чизро ба ёд оварда аллакай боз ба ҳамун лаҳза баргашта ҳаракат мекунӣ ки аллакай матнро яъне ки ҳамун қофиябандиш яъне ки дуруст шавад, он калимае ки ту мехоҳед бар он ҷо гузорӣ ҳамун мувофиқат кунад ба ҳамун эҳсосоте ки дар ҳамун лаҳза буд. зеро ки фикр мекунам албатта оҳанг як чизи бузург аст, лекин ки матн ҳам гарчанде ба матн бисёри вақт камтар назар мекунанд, лекин ки матн ҳам як пурзур кардани гӯем як воситаи пурзуркунӣ яъне ки суруд мешавад, комил гардонидани оҳанг. албатта зеро ки матн агар дигар бошад, оҳанг ҳамун бошад, аллакай фаҳмиши яъне ки гӯем мантиқи суруд иваз мешавад, ба дили мардум расонидан мушкилтар мешавад. ман фикр мекунам дар ҳақиқат оҳанг ва суруду мусиқӣ, матн дар якҷоя, ин ифодагари ҳиссиётҳои наҷибу баландтарини инсонӣ аст ки бояд як эҳсосро ифода карда тавонад, нишон дода тавонад ва ҳар чӣ ки аз дил аст мегӯянд ба дилҳо раҳ меёбад. хуб, дар эҷоди таронаҳо бисёртар яъне ба анамон фикру андешаҳои худ такя мекунед? албатта ба фикру андешаҳои худ ва инчунин вақте машварачи ҳам доред? масалан ягон фикр омад, шумо онро дар шакли оҳанг матн пешниҳод кардед, нахустин нафаре ки шояд вақте ки шумо онро пеш аз сабт ё пешниҳод кардан маслиҳат мепурсед, нишон медиҳед ки гӯш кунад, ки аст? ба ки бовар мекунед? албатта ҳаст. ин оилаи ман аст, фарзандои ман аст, зеро ки шукрона 3 духтар дорам ва 1 писар дорам. яъне ки аввал 3 духтар таваллуд шудам, пас аз он 4-умаш 7 сол аст, аз ҳама хурдсол аст, писар аст. вақте ки ё ин ки оҳанг гӯем эҷод мешавад, ман албатта ба узви оилаи худ яъне ки вай мекунам, намоиш метиҳам, мегӯям ки кани ҳамин ҷош ба ту маъқул аст, барои ки вариантҳо дар ҳақиқат намудҳои вариантҳо зиёд ҳастанд, ба онҳо бозӣ мекунам ё ки худи матнро ба онҳо вай мекунам, маърифӣ мекунам, мегӯям ҳамин ҷош хубтар аст ё ки инаш беҳтар. онҳо яъне ки нуқтаи назари худро мегӯянд
албатта гӯям ки байнобат мегиред. байнобат мегирам, яъне ки куркурона, яъне ки қабул намекунам, зеро ки онҳо ҳамчун шунаванда ҳастанд ва ба ман инчунин муҳим, нахустин шунаванда, ва ба ман муҳим аст ки кани нахустин шунаванда чӣ фикр дорад нисбат ба ин калима, ё ки ин калима, ё ки ин оҳанг, ё ки ин. собир, анамин вақт мегузарад ва инсон ба гузашта нигоҳ мекунад, бисёр чизҳоро дарк мекунад. ба фикри шумо кадом амале буд ки дар гузашта барои ба анҷом расонидани он ҷуръат накардед? ин бовар кунед, ҳар лаҳза мешавад, ҳар лаҳза, чӣ вай лаҳзаи масалан дар фаъолият дар қисмати эҷодӣ бошад, чӣ дар як вақти хеле зиндагӣ, яъне ки дар зиндагӣ ягон ҳолат бошад. Албатта ҳолатҳо бениҳоят зиёд аст, андеша мекунӣ, фикр мекунӣ ки ҳамон лаҳза агар ки ин хел мекардам хубтар мешуд, лекин ки боз як қисмати дигар аст, як чизи дигар аст. мо метавонем ва доимо худамро яъне ки вай мекунам, да, тасаллу медиҳам, мегӯям ки худро яъне ки вай накун, сарзаниш накун ки ҳам корро накардӣ, фақат ҳамонро ба инобат гир, ҳамонро ҳамчун барои ту дарс шавад барои ҳолатҳои оянда, зеро ки ҳамин ҳолат метавонад боз ягон лаҳза дар оянда пайдо шавад. Дар ин ҳолат яъне ки ту чӣ гуна рафтор мекунӣ, ин як дарс мешавад. гуфта метавонед ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии касби сарояндагӣ, чун шумо соҳаи зиёд қариби 30 сол мешавед ки дар ин соҳа кору фаъолият доред, ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии онро, ҳамин соҳаро дар чӣ мебинед? биёд хай аз мусбиаш сар мекунем. албатта мусбӣ барои ман ин он чизе ки ман бо як соҳаи дӯст доштан машғулам. кори дӯст доштам, зеро ки ман инро дӯст медорам ва аз таҳти дил мекунам ва фикр мекунам ки нисбат ба сифати он, яъне ки ҳаракат мекунам ки он сифати баланд дошта бошад ва он маро вай мекунад, хушбахт мегардонад. дуюм ҳамин ки чизи мусбиаш ин, албатта вақте ки шумо эҷодкор шудед, шумо як шахси гӯем аён ҳастед, аён мешавед. Албатта хай дар як ҷо дар дигар ҷо мебинанд, шиносоӣ мекунанд, мегӯянд ассалому алайкум, мо шуморо дидем, мегӯям шумо ин касед, ин шахс ҳастед. Албатта ин як чизи хурсандона аст, барои ин ки хай ту метавонӣ ба худ гӯе ки хай дар ин зиндагиам, яъне ки ман як фаъолияте кардам ва одамо маро мешиносанд. Як ҷиҳати масалан мусбӣ аст. баъзе ҳолатҳо мешавад ки албатта аз ин қисматам нагӯем мешавад, ин баъзе қисмати молиявиашам гӯем, зеро ки албатта он чизе ки эҷод мекунӣ ба ягон чорабиниҳо, яъне ки даъват мекунанд дар он ҷо кори дӯстдоштаату эҷод карда бо ба зами он, яъне ки ягон маблағ гирифтан, ба фикрам инам ҷиҳати хуби хубаш, ҳама зураш. албатта яъне ки миқдораш мумкин ки он қадар баланд набошад он чизе ки маслан мо ҳавас дорем, лекин ки ба ҳар ҳол ки барои рӯйпӯш кардани он хароҷотҳое ки барои ин ки бовар кунед шахси эҷодкор, шахсе ки суруд эҷод мекунад, оҳанг мекунад, умуман дар ин фаъолият мекунад, дар ин самт хароҷотҳояшам бениҳоят бисёр. Барои омода кардани як суруд бовар кунед хеле ҳам кӯшишу вақту маблағу шахсиятҳои зиёд, яъне ки даъват карда мешавад барои омода кардани гӯем як суруд. Агар хато накунам, таронаи нави шумо бо ном Анор бо клипаш баромадааст. бале, ҳар дуи суруди ки дар ҳамин ду моҳи охирон гӯема баромаданд, ҳар душам бо клип аст. Якумаш умед аз ошиқӣ ва як фалсафаи гӯем равоншиносӣ дорад. асосан равона шудааст барои духтарон ва хонумон, яъне ки чӣ гуна худро барои интихоби худ, яъне ки бояд талош бинанд, нисбати ҳамон сухан мекунад. Анор ҳам клипи, ба фикрам ки клипи бениҳоят зебо кардем. ман миннатдор ҳастам ба коргузор, яъне ки коргузоре ки видеоклипро вай кардан, ба мо кӯмак кардан, Азимҷон. ва инчунин он гурӯҳи масалан раққосоне ки дар он ҷо вай кардан, фаъолият кардан ва умуман гӯем шахсиятҳо бисёр ҳастанд. бовар кунед, ин як маҳсули як шахс нест. ҳаминро бояд қайд кунем, зеро ки барои чиқдре ки гуфтам, барои омода кардани як суруд, кор бо дастаҷамъӣ пеш меравад. албатта бо дастаҷамъӣ, бо фикрҳои, яъне ки шахсҳои гуногун, зеро ки дар вақти ҳамон омода кардани клип ҳам як сценарий масалан муайян буд. Вақте ки пешниҳод мекунед, боз фикрҳои нав пайдо мешавад аз тарафи гурӯҳи вай, яъне ки ба тасвир гирандагон. ва ман хушбахтона ҳастам ки як ҷои бениҳоят зебо ёфтем, он дар боғи Анор вай шудааст, мувофиқат кард ба ҳамин суруд, яъне ки суруд Анор. Дар куҷо ба навор гирифта шуд ҳамин минтақа, куҷои Тоҷикистон? аввалан ман хушбахт ҳастам ки ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Тоҷикистонӣ ҳастам, зеро ки ин манзараҳои зебое ки мо дорем дар ҳақиқат нотакрор ҳастанд.
ва ман даъват мекунам ба он шахсоне ки дар тоҷикистон набуданд ба тоҷикистон биёянд то ин ки бо чашми худ ин манзараи зеборо бибинанд. Ин ҷой дар тарафи Норак, яъне ки дарёи Норак дар тарафи гести Норак ва ҳамун рост гузаштан аз дарёи Норак аз мости кӯпруке ки дорад аз ҳамон аз дасти чап пас аз як гӯям як 700 ё ки 800 метр аз дасти чап як боғи анор аст. вай боғи ба фикрам шахсӣ аст, рости гап намедонам, лекин ки имконият медиҳанд ки дар он ҷо дароед, дар он ҷо тамошо кунед, барои ки дарахтҳои зебои анор дорад ва бениҳоят манзара дар назди худи дарёи Норак рафта истодааст. зебо. ба фикри ман ҳамон дастае ки барои наворбардории клип ба он ҷо рафтан ба ғайр аз кори эҷодӣ ба анор дилашон рафт. Аз анорам шояд рости гап вақте ки мо клипро аллакай наворгириро вай кардем, хотима додем, дар роҳи бозгашт ҳамун дар наздикии ҳамун кӯпрук як бозорча аст, рости гап дар он ҷо танҳо анор мефурӯшанд. албатта мо истодем дар он ҷо ва ё моро дастомонро пур кардем бо анор ба мошин монда овардем, яъне ки ҳам насиби яъне ки оилаи фарзанддор шуд, онҳо чашида диданд. дар ҳақиқат бениҳоят бомаза. ҳамон минтақа бо пешниҳоди ки буд, чӣ гуна пайдо кардед ба пешниҳоди ки ба рӯи сафт ба он ҷо рафтед? ташаккур барои саволи бениҳоят хубатон. ин ҳам буд аз ҳамон гурӯҳи яъне ки наворбарандагон, яъне ки асосии танзимгари ҳамин клип Азимҷон ба мо гуфтанд ки пешниҳод карданд, гуфтанд ҳаминро ман гуфтам ба наздикӣ фаҳмидам, як бор рафта бинед аввал, агар ки маъқул шуд дар он ҷо вай мекунем, ба навор мегирем, агар ки не ҳамон фикре ки маслан худатон доред мекунем. баъд як рӯз пеш аз ба наворгирӣ, як ҳафта пеш ё ки мумкин каме зиёдтар буд, рафтем алоҳида онро он ҷо дидем, ҳама ҷоашро нигоҳ кардем, дар ҳақиқат яъне ки боварӣ ҳосил кардем ки ҳамин дар ҳақиқат ҷои беҳтарин мувофиқат мекунад ҳам ба суруди анор ва ҳамон элементҳое ки гӯям ки дар ҳамон сценарий буд бояд бошад 100% яъне ки мувофиқат мумкин ки ҳатто 200% зиёд бошад. барои ҳамон ба он кас миннатдор ҳастам ки ҳамонро пешниҳод кардам ва дар ҳақиқат ҷои зебо шуд. дар давоми чиқадар дар давоми як сафар, як рӯз яъне шумо ба навор гирифта тавонистед? албатта аз саҳар то бега, яъне ки то фурӯ рафтани офтоб, мо ҳар лаҳзаашро яъне ки истифода бурдем, барои ки қисматҳои гуногун буд, яъне ки қисмате ки манро ба навор гирифтан, қисмате ки раққоси асосиро гирифтан, дар он ҷо як гурӯҳи раққосо буданд аз гурӯҳи рақси New Era, онҳоро яъне ки алоҳида гирифтан, боз худи манзараро яъне ки алоҳида гирифтан, барои ки элементҳо бисёр буд, лекин ки хушбахтона вақте ки ту бо профессионал яъне ки кор мекунӣ, дар ҳақиқат метавонӣ дар давоми як рӯз аз сар то бего яъне ки ҳама қисматашро ба навор гирӣ, корро ба анҷом расонӣ. бале, ана акнун биёед мегӯем дар бораи он ки шояд намедонам дар рафти ба наворгирии ҳамин клип ягон ҳолати хандовар ғайри чашм дошт, шояд ки дарднок рӯй дод дар хотиратон, ягон чи монд аз ин клип ҳангоми вақти наворбардорӣ, ягон ҳамин гуна ҳолат буд? бале, пур аз ин ҳолатҳо буд. Якуми ҳолат ин яъне ки як ҳолати камтар мумкин ки аввал зиқӣ буд. барои чӣ? вақте ки мо ба роҳ баромадем, мо бовар кунед аввал пеш аз он ки мо ҳамон ҷо яъне ки рӯзашро муайян кардем, барои ки барои муайян кардани як рӯз бовар кунед шумо ту чанд қадар фикр мекунӣ. ҳатто мо ба вай даромадем ба боду ҳаво санҷаки яъне ки вай электронӣ дар телефон, дидем ки кадом вақт боду ҳавои бениҳоят хуб мешавад. хуб аст, борон намешавад, барф шамол намешавад. бовар кунед мо хушбахтона ҳастем ки ҳамон рӯзе ки мо ба сабт онро кардем, ҳамон рӯзи гӯем охирон дар ҳамин фасли сол буд, зеро ки пас аз он яъне ки боронгарӣ сар шуд, аллакай ҳаво бениҳоят хунук шуд дар он ҷо. ва мо он рӯзро интихоб кардем. вақте ки мо раҳакӣ шудем, дар нигоҳ мекунем абрҳои сафеди вазбин намехе, лекин ки зебо буданд. зиқ шудам, гуфтам наход ки ҳозир мерем дар он ҷо боронгарӣ мешавад, наход ки намешавад. ҳамиқа меҳнат, ҳамиқа одамо. лекин ки вақте ки оҳиста аллакай рафтем, хай лаҳзае ки масалан муайян мекунем, ин соат мебароӣ, албатта ба он соат намебароӣ. албатта бо ягон мушкиле мешавад, бо ягон касро интизор мешавӣ, дертар рафтем. лекин ки бо хуб шуд ки мо каме дертар рафтем, зеро анами лаҳза, дар давоми ҳамин лаҳза он абрҳое ки мо дида будем, он оҳиста пароканда шуданд. лекин ки бениҳоят зебо буданд, ҳамхе гӯя ки муаррифӣ кардан мушкил аст, яъне ки пароканда, лекин ки зич ҳамин сафед ҳамхе бениҳоят зебо буд. вақте ки он ҷо расидем, аллакай гурӯҳи ба наворгирӣ онҳо пештар аз мо растанд. офтоб баромад, аллакай офтоб баромад, онҳо ҳатто имконияти аллакай манзараро гирифтанро аллакай тавонистанд. хуб, чӣ гуна буд рафти сабт? умуман чӣ гуна буд?
масалан мешавад ки дар вақти ба наворгирӣ як кадрро чанд дубл мекунанд. дар шумо ҳам ҳамин гуна баъзе ҳолатҳо буд? Намедонам, шояд ягон ҳолати хандовар. албатта дублҳо зиёд ҳастанд ва на барои он ки дубл яъне ки дуруст набуд ё ин ки не, ин ҳам як вай аст, зарурат аст. онҳо худашон бояд яъне ки чанд намуди дубл гиранд, барои он ки сифат ҳам ҳолатҳояш гуногун шуданаш мумкин. ҳеҷ кас намедонад ки чӣ гуна мешавад. барои ҳамон чанд намуд мегиранд, чанд дубл мекунанд, баъд аз он ҳамаашо яъне ки ҷамъбаст карда як кори хуб мешавад. албатта ҳолатҳои зиёд буданд. ҳолатҳое буд ки мо тарсон будем ки азбаски дар он ҷо дрон истифода шуда буд. мо тарсон шуда будем ки вақте ки як рақоса вақте ки медавиданд гӯё тарсидед ки рафта дрон ба сараш бовар кун, як лаҳзае шуд ки он кас ҳамахе истодану рӯшонро яъне ки гардонданд. ҳамин лаҳза якум маротиба дрон қарибе ки омад, яъне ки хело наздик омада. баъд мо гуфтем чӯ шуда эҳтиёт кунед. боваркунед тарсидем, зеро ки худи он кас ҳам тарсидан, худи ба наворгиро ҳам тарсидан. баъд ба дигар шома кардан, ишора кардан, гуфтан ки чӣ карда истоде, чӣ як вай намекунӣ, пешакӣ гап намезанӣ ёки дуртар маслан гир. албатта ин ҳолатҳоям мешавад. муҳим бе ягон садама. албатта бе садама, бо хурсандӣ, хушбахтона ҳама сеҳату саломат баргашт, без ягон ҷангу ҷанҷол. ҳамаш хуб гузашт. ана акнун дар маҷмӯъ барои махсусан ана ҳамин клип Таронаи Анор чӣ қадар маблағ сарф шуд? Агар шумо бепарда гӯед, агар метавонед гуфта? ҳозир рости гап гуфта наметавонам. махфӣ нест, лекин чаро наметавонам, зеро дар раванди агар гӯем ҳар як нуқтаю ҳар як нозукияшро, ҳар як майдачудае ки ба он сарф мешавад, агар ҳисоб кунем хело зиёд мешавад. Бале. барои ҳамин бисёр масалан ҳунармандон ҳастанд ки бидуни клипам тарона пешниҳод мекунанд, лекин боз вақтҳои охир ба клип таваҷҷӯҳ зиёд аст. барои чӣ? ба фикри шумо барои чӣ тарона агар хуб бошад дар шакли бе клип ҳам хуб қабул мешавад, мегӯянд ба клип ҳам хуб мешавад. фикри шумо чӣ гуна аст дар ин бора? медонед, акун фикри ман мумкин фикри ман бошад, лекин ки боз мутахассисон мегӯям, мутахассисоне ки ҳамин соҳаро вай мекунанд, на танҳо соҳаи эҷодиёт, балки соҳаи гӯям ҳамин рақамикунонишавӣ гӯем ки ва бисёриҳо ҳатто тадқиқот гузаронида шудааст ва тасдиқ шудааст ки дар замони ҳозира гӯем, аввал хусус дар замони ҳозира бо ривоҷи равақти технология мардум на танҳо гӯш кардан, балки тамошо кардан. албатта, яъне ки он чизе ки нигоҳи онро ба худ ҷалб мекунад, ба он бисёртар таваҷҷӯҳ доранд. ба чашм роҳ ёфт, ба дил меҳр. ин ё ки худи ё ин ки ягон тасвир бошад, яъне ки вай акс бошад, ё ин ки видео бошад. асосан видео яъне ки ҷои якумро мегирад, вақт барои дар хотира гирифтан. видео яъне ки дар ҷои аввал меистад. пас аз он аллакай дигар намудош, яъне ки акс гӯем ё ки ягон матн бошад. бинобар он хай акун олимо ки онро тадқиқот гузаронидан фаҳмидан, бинобар он хай хуб агар ки имконият бошад клип баровардан. манам хай ҳаракат кардам, рости гап дар ин ҳаракат як худам набудам, буд шахсоне ки кӯмак кардан, кӯмаки молиявӣ кардан. баъзеашон ҳатто нахостанд ки ман онро муаррифӣ кунам дар клипи аввал, вале ҳастанд хеле шахсиятҳо ва ман ташаккур ва миннатдорӣ бениҳоят гарони худро мехоҳам ба онҳо иброз кунам. мо шодем ки шумо дар пайраҳае ки интихоб намудед ва дар алоидагӣ боз эҷоди худро, таронаҳои худро ба ҳаводорон, мухлисон пешниҳод карда истодаед. албатта ин ҳам як маҳорат, ин ҳам як масъулияти баланд ва албатта боз талошҳои эҷодӣ зиёдро талаб мекунад. мехостем ки ин лаҳза ҳамун таронаи нави шумо бо ном Анор дар шакли зинда барои шунавандагон ва барои инчунин тамошобинони саҳифаи ютуби радио 700 дар шакли зинда месароидед. чун ман медонам кулли таронаҳои шумо иборат аз оҳангҳои бисёр фурам, гӯшнавоз, матнҳои пурмазмун, як стиле ки воқеан ба худ хос фарқкунанда аст. яъне ин шояд аз он далолат медиҳад ки нисбати эҷодиёти худ бисёр сахтгир ҳастед. ҳамин тавр? ман шод ҳастам ки шумо инро яъне ки вай кардед, гуфтед дар бораи ин. шодам ки дар сурудҳои ман шумо як хусусияти муайянро пай мебаред. гӯем ҳамчун русӣ мегӯянд ки почерка, яъне ки имзои худи
муаллиф ва хеле шод ҳастам. Албатта ман сахтгир ҳастам. Албатта он чизе ки эҷод мекунам мехоҳам ки пеш аз ҳама ба худам аввал маъқул бошад. бале ва пас аз он хеба муаррифӣ мекунам он чизе ки ба худам маъқул аст, яъне ки шар намедорам ба дигарон муаррифӣ кардан. бале ва вақте ки мебинам ки ба мухлисонам ба шунавандагон ӯ ҳам писанд меояд, бовар кунед 1000 маротиба боз хурсанд мешавам. беҳтарин. Надорам. шояд барои ҳамин гӯянд ҳамон чизе ки ба худат писанд аст ба дигарон аллакай як эҳтимоли зиёдтар пайдо мешавад ки писандояд. Инак агар омода бошед дар иҷрои шумо таронаро гӯш мекунем. Албатта пас аз садо додани бахши буду ҳаво ва таронаи худи Анур боз дар шакли зинда. Азизони дил, пайгир бошед мавҷи радиои 94.4 FM-ро. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил, идома дорад барномаи бетанаффус. бори дигар ба ҳамаи шумо рӯзи хуш, табиболида орзу мекунем ва ин лаҳза бо шумо ман Зарнигори Рустам, меҳмони имрӯзаи мо дар студияи радиои Ҳамсадо, яке аз ҳунарманди шинохта, маҳбуб ва хушсадои тоҷик Собир Аминов. бори дигар шуморо ба радио хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд. хаста нашудед аз суҳбатҳо ва саволҳои беохири мо? ягон лаҳза бениҳоят хуб. ташаккур барои чунин дар сатҳи баланд гузарондани суҳбати мо. зинда бошед. Собир, ба ғайр аз он ки масалан шумо месароед, эҷод мекунед, дигар боз ягон кор ё машғулияти дӯст дошта доред ки дар вақтҳои холигӣ машғул мешавед, ё ки ман намедонам, шояд боз соҳиби маълумоти ягон соҳаи муайян ҳастед, дар ягон ҷои дигар шояд кору фаъолият мебаред. мумкин аст дар ин бора фаҳмем? албатта мегӯям ки ба мард чил ҳунар кам аст. дуруст. ман пас аз хатми мактаб ба донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат вай шудам. номнавис шудам, дохил шудам ва яъне ки 5 сол дар он ҷо хондам, диплом дорам. дипломи ман дар соҳаи иқтисодиёте аст ва аввал хусус дар молия ва қарз. лекин ки дар диплом нависта шудааст ки ман мутахассиси соҳаи андозсупорӣ, андозбандӣ ва андозсупорӣ. бинобар агар ягон саволатон шуд нисбат ба андозсупорӣ метавонам ба шумо кӯмак кунам. ва инчунин дар вақти суруди умед аз ошиқи ман онро вай кардам, омода кардам. дар ҳамон ҷо аз куҷо яъне ки пайдо шуд ҳамон идеяи ҳамин суруд. ман инчунин дар як маркази омӯзиши гӯем калонваён навҷавонон инчунин ҳамчун ба ҳайси тренер вай дорам фаъолият мекунам. мураббӣ яъне ки аз сар то бегоҳ не, яъне ки доимӣ не, лаҳзаҳои муайян, зеро ки дар он ҷо қисматҳои алахусус манан ба қисми молия яъне ки тааллуқ дошта, ё ин ки ба қисматҳои идора кардани вақт, яъне ки тайм менеҷмент мегӯянд ва боз дигарҳо. умуман маркази бениҳоят хуб аст. он ҷо барои ривоҷи равнақи ҷавонон кӯмаки муайян медиҳанд. ва дар он раванди кор кардан дар он ҷо ман чанд лаҳзаҳои ҳодисаҳои яъне ки пай бурдам, шунидам ки бо он асосан яъне ки духтарони ҷавон яъне ки рӯбарӯ мешаванд ин мушкилияти гӯем муносибатҳои дар ҳамон гӯем сину сол. ва ҳамин маро водор кард ки ҳамин сурудро яъне ки эҷод кунам. дар он ҷо яъне ки гуфта мешавад ки аввал ҳамаш яъне ки дар муносибатҳо хуб аст, баъд аз он як мушкилият пайдо мешавад ва дар ин муносибатҳо шахс метавонад худро гум кунад. ин албатта лозимият нест ки ин мумкин ки на танҳо ба духтароне ки равон шудааст, он метавонад ба ҷавон писарон ҳам яъне ки равон шуда бошад, зеро ҷавон писарон метавонад худро гум кунанд, яъне ки ба як ошиқи яъне ки мехӯтанд, худро гум мекунанд ва бо онҳо яъне ки идора карда мешаванд. ва маъни яъне ки ҳамин суруд яъне ки интихоби дуруст аввалаш ки ва дар вақти интихоб кардан ҳеҷ вақт шахсият бояд худро фаромӯш накунад. он чизе ки чӣ ният дошт, чӣ орзу дошт, чӣ мехост, умед аз ошиқӣ барои чӣ, яъне ки вақте ки ту ошиқ шудӣ, ту аз ҳамин ошиқӣ чӣ умед дорӣ, яъне ки чӣ мехоҳӣ, яъне ки чӣ нақша ният дорӣ, кӣ мехоҳӣ яъне ки худро бубинӣ дар ҳамин муносибатҳо, дар ҳамин ошиқӣ. он шахсе ки он туро интихоб мекунӣ, дар умеди ту чӣ гуна аст. барои ки бисёр вақт мешавад мо тасаввур мекунем як касро пас аз оне ки аллакай оиладор мешавем, хона эҷод мекунем, шахсият мебинем ки тағйир меёбад. мумкин ки дар ҳама ҷо не, ҳар рӯз не, дар ҳама ҷо не ва ҳамеша не, лекин ки мешавад. ана яъне ки маънии суруд оне ки одам худро гум накунад ва дар пайдо шавии хеле қисматҳои мушкилиятҳо одам бояд ба ёд биёяд ки чӣ умед дошт аз ҳамин ошиқӣ. оё ҳамон чиз шуда истодааст ё ин ки не? лафзи мардӣ доштан ва сухани худ содиқ будан албатта ин аз ҳама як хусусияти муҳимтарин барои мард аст. ва шумо ҳамчун ҳунарманд дар вақти масалан гӯем
фориғ аз кору фаъолияти зиндагӣ худи шумо киро гӯш мекунед? Санъат, ҳунари кадом ҳунарманди хориҷӣ ва ҳунарманди ватаниро қадр мекунед, таваҷҷӯҳ доред, гӯш мекунед? Марҳамат. гӯям ки ягон шахсро номбар кунам, ба фикрам ки ин як ҷудокунӣ мешавад. ман хурсанд ҳастам ки дар замони ҳозира мо имконият дорем, зеро ки он имкониятҳое ки мо доштем дар солҳои яъне ки пас аз ҷанги шаҳрвандӣ ва имкониятҳо пеш набуданд. ва ҳоло мо имконият дорем, яъне ки ҳам бевосита озодона оҳанг эҷод кунем, ҳамкорӣ кунем бо шахсоне ки дар ин самт фаъолият доранд. имкониятҳо бениҳоят зиёд аст ва ман мебинам ки гӯем равандҳо ё ин ки намудҳои гӯем жанрҳои яъне ки мусиқӣ бениҳоят зиёд ҳастанд ва ҳар як жанр дар худаш яъне ки як овозхони яъне ки боистеъдод ҳаст. инаш яъне ки хушбахтонааш ман хушбахтона аст. Ман ҳаракат мекунам ки ба ягон самти алоҳида яъне ки нағутам, яъне ки ин самтро гӯш мекунам, ин жанрро гӯш мекунам. аз ватаниям бениҳоят бисёр шахсиятҳоро дӯст медорам ва гӯш мекунам. Инчунин на танҳо аз ватанӣ, балки аз хориҷиам бисёриҳо ҳастанд. Номбар намекунам, зеро ки ман ба як гӯем як жанри муайян дода нестам. мумкин ки инам як сабаби шуд ки ман роҳи мустақили худро эҷод кардам, зеро ки дар давоми як соли тӯлонӣ яъне ки мо як гӯем равиши худро доштем. ҳозир фикр кардам ки кани як бор санҷида бинем, кани агар камтар иваз диҳам чӣ гуна мешуда бошад. барои ки оромӣ намедод ба ман, бинобар ин як сабаби гӯем мустақил шудани манро дар ҳамин мебинам. собир, барои ҳунарманди асил будан инсон бояд чӣ гуна бошад? умуман чӣ гуна як хусусиятҳои хос дошта бошад? киро умуман шумо ҳунарманд меномед ва гуфта метавонед? ҳунарманд пеш аз ҳама он шахсе ки ҳаёти худро бе ҳунар яъне ки дида наметавонад, тасаввур карда наметавонад. фикр мекунам ин на танҳо ба шахсе ки бо ҳунармандию эҷодкорӣ машғул аст, ин ба фикрам ки ба ҳама самтҳо алоқамандӣ дорад ва бигузор кадом касбе ки набошад, агар ту ҳамон касбро дӯст надорӣ, ту дар якумин лаҳзаҳои мушкилият дар ҳамин самт ту метавонӣ аз ин кори яъне ки ба дигар самт равон шавӣ. новобаста аз он ки кадом самт. лекин ки азбас ки мо қисмати дар бораи эҷодиёт мегӯем, албатта ин шахсе ки вақте ки бо мушкилият рӯбарӯ мешавад, набояд рӯафтода шавад, қавӣ ирода бошад, зеро ки албатта дар гӯем қадамҳои аввал мушкил аст ки туро як кас шиносад, ки як эҷодиёти ту ба як кас писанд ояд. бовар кунед мо чандин сола бо эҷодиёт машғул будем, ҳатто фикр намекардем ки чанд кас сурудҳои моро гӯш мекунад. вақте ки як кас ҳақалан як кас мегуфт ки мо кадом суратонро яъне ки гӯш кардем, як бор мумкин амро хонад, аллакай мо хушбахт будем ки як шахс ҳамин чизро медонад. ҳозир бошад аллакай ҳама аз паси оне ки кани чанд ҳазор кас моро дид, чанд шумора моро дар YouTube дид ва лайк монду, ё ки моро умуман гӯем диду тамошо карду. яъне барои шумо ин нишондиҳанда нест? албатта ин яке аз нишондоҳо, лекин ки он набояд ягона бошад, асосӣ набояд бошад, зеро ки вақте ки шахс бо ҳунар машғул аст, ӯ албатта бо чӣ, яъне ки ман ҳунарро барои чӣ машғул ҳастам, зеро ки ман дар дил гуфтание дорам. дар дил он чизе ки ман эҳсосоте ки дорам, дар ягон лаҳза мумкин ки як ҳолатро бибинам ва мехоҳам дар бораи ҳамин ҳолат ягон суруд эҷод кунам ва ҳамон чиз дар дили ман пайдо шуд ва мехоҳам онро дигарҳо ҳам ба воситаи ҳамин суруди ман ба ҳамон яъне ки ҷазб шавам, ба ҳамон часпам, тасаввур кунам ки гӯё ҳамон чизро онҳо ҳам диданд ё ки эҳсосоти манро ҳис карданд. ин ба фикрам ки аз ҳама муҳимаш, баъд аз он вақте ки одам ба ҳамин чиз ба пуррагӣ худро медиҳад, ман боварӣ дорам ки дар оянда ӯ садои ҷавоби худро мегирад, яъне ки ҷавоб мебиёяд, маҳсули меҳнаташ яъне ки мебиёяд, ё ин ки бо зиёд шудани шунавандагон, ё ин ки бо қисмати ягон гӯем молиявӣ, як рӯз мебиёяд, лекин ки ин набояд яъне ки дар асоси гӯем асоси ҳунар бошад. дар ҳаёти фаъолияти кории эҷодии шумо танқидҳо буданд? умуман танқидҳои сӯзанда, танқидҳои баръакс, манфӣ, мусбӣ. назару нигоҳи шумо ба танқид чӣ гуна аст? ба чӣ талқин мекунад ба фикри шумо танқидҳо ҳунармандро?
баромад? фикр мекунам ки танқид аввалаш ки албатта танқид буд аз лаҳзае ки ман умуман қадамҳои аввалине ки дар ҷода ман гузоштам аз ҳамон лаҳза буд танқид буд то ҳозирам аз танқид таъсир мерасонад ба рӯҳияи шумо? каме лаҳзаҳои пеш мумкин ки зиёдтар таъсир мерасонд ҳозир аллакай не гуфтгӯем ки ман иммунитет яъне ки пайдо кардам ба ин чизҳо масъулият. лекин ки ман хоҳиш мекунам ки он шахсое ки бо ҳамин вақте ки танқидкуниро сар мекунанд ҳамин танқидкунӣ бояд як конструктивӣ бошад мегӯем ки конструктивна критика асос дошта бошад. вақте ки як чизро танқид мекунӣ мегӯӣ ки анамин хуб нест бар ивазаш ягон чиз пешниҳод кун. яъне ки ба фикри ту агар ки ҳамин чӣ гуна яъне ки фикри ту яъне ки бояд бошад. агар ки ман ҳамон чизро қабул кардам ман дар бораи он фикр мекунам. лекин ки шахс агар фақат бо танқидкунӣ машғул бошаду бар ивази он ба ман ягон чиз пешниҳод накунад, яъне мақсади асосӣ яъне ки ҳамин танқидкунӣ аст. бовар кунед ҳозир мо дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ фақат ҳамин танқидкунӣ мебинему, якдигарро ба нафрат нисбат ба якдигар мебинем. ҳамин кам шахсоне ҳастанд ки лекин ман хушбахтам ки камам ки бошад, лекин ки дорам хеле шахсоне ки менависонанд, бениҳоят миннатдор ҳастам ки дар ҳамин ду клипе ки омода шудааст дар ҳамонҷо суханҳои бениҳоят хубро иброз карданд ва хушбахтам. ҳаминам як-ду калимаам ки бошад рӯҳиямеро яъне ки баланд мекунад. лекин ки ҳамн агар танқиде ки бошад бояд ҳамин ба фикрам ки конструктивӣ бошад, созанда бошад ки ба ман кӯмак кунад ки ҳамонро ислоҳ кунам. шудааст ҳамин гуна ҳолат ки шумо ба баъзе танқидҳоро ба инобат гирифтед, як чизро ислоҳ кардед, як ба беҳбудӣ кор шуда буд ҳамин ҳолатҳо буданд? албатта ҳам асосан ин намуди танқидиро ман аз гӯем он шахсоне ки зич яъне ки ҳамкорӣ дорам ки ба ман кӯмак мекунанд ё ки ба сценарий эҷод кардан ё ки дигар чизҳо пешниҳод мекунам. ман шахсе нестам ки ҳамин куркурона ё ин ки як чизро гуфтам яъне ба ҳамон истам. ман доимо ҳаракат мекунам ки дар раванди таҳия шудан фикри атрофиён ба назар гирам, зеро гуфтан намешавад. барои ки як чиз пешниҳод мешавад. мана барои мисол боғи анора мана пешниҳод кардан, дар аввал фикрам одигар буд, мехостем дар дигар ҷо вай кунем, лекин гуфтам як бор рав бубин гуфтан ҳамон ҷоро рафтем дидем дар ҳақиқат ҳозир пушаймон нестам, баръакс шукргузорӣ мекунам, ташаккур мегӯям ки ҳамин чизро пешниҳод кардам. агар ки ман ба ҳамин чиз зид мебудам, мегуфтам ки не якрав мешудам, мегуфтам ки не намешавад, ман фикрро вай намекунам, иваз намекунам. худи шумо дар куҷо мехостед ки ба навор гиранд онро? мо як минтақаи дигар ҷо буд ва дар тарафи ҳисор. онҷам як гӯем ҳавли як шахси як дӯстамон буд. мехостем дар ҳамон ҷо ба навор гирем. онҷам баъзе ҷояш буд, лекин ки албатта боғи анор ин дигар чиз аст. зеро ки масоҳате ки он ҷо дорад ва дарахтҳои зебою чӣ гуна нақшунигор кардани дарахтҳо ва як ҷое бо як муайяне ки буд ки дар он ҷо гурӯҳи яъне ки рақсӣ дар он ҷо рақс кардан, ваям дар он ҷое ки пеш мо нақша карда будем он чиз набуд. ва умуман манзара дар лаби дарё, барои ки дар он ҷо дарёи он қадар зебову ранги зебои дарё дар он ҷо набуд. беҳтарин. инак мо мехоҳем ки ана фурсат фаро расид, дуси мисра бо садои зинда аз таронаи навеҷоди худатон Анор месароидед барои тамошобинон, шунавандагони радиои ҳамсадо. хуб, ҳаракат мекунам. агар шумоам хоҳиш дошта бошед бо ман яъне ки ҷӯр шавед, хуш шавед. хуб, гӯш мекунем. آرام برات دودانه اناری دانه دانه انجیر و سیب و آلو از باغ عشقم به تو خانم برات دو مصر مصر از شعری بسته کی میکند وصفی تو وصف قد و بستی تو دل برکی آسوخن شیرینکی دل دارم ستمگری آه توی فریبگری دل آزارم دل برکی آسوخن شیرینکی دل دارم ستمگری آه توی فریبگری دل آزارم.
зинда бошед. Ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ҳастанд садоҳое ки ба онҳо ҳатто мусиқӣ ҳам лозим нест. Дар ҳамун садо аллакай мавҷудияти худи мусиқӣ ҳатто эҳсос мешавад. Беҳтарин иҷро буд, садоятон хаста набошад, зинда бошед. Ва мо имрӯз медонем, дидем ки шумо ба студияи мо ҳозир шудед бо асбоби гитор ва мехостем ки дар навохтан ва ҳамҷоя сароидан шуморо дида бошем дар студияи радиои Ҳамсадо. Азизони дил, албатта пас аз чанд лаҳза идома медиҳем барномаро бо пешниҳоди як таронаи зебои дигар дар иҷрои меҳмони имрӯзаи мо Собир Алимов. Пайгир бошед мавҷи радиои Ҳамсадоро, дур нашавед аз радиои мо. бетанаффус бо Зарнигори Рустам. азизони дил, идома дорад барномаи бетанаффус. бори дигар ба ҳамаи шумо рӯз бахайр ва бо шумо ман Зарнигори Рустам хотиррасон мешавам. имрӯз дар меҳмонии мо ҳунарманди дӯстдоштаи шумо Собир Аминов. бори дигар хушомадед. ташаккури зиёд Зарнигор. хаста набошед. Инак давом медиҳем барномаро ва ман мехостам ки дар бораи каме як ду сухан дар бораи клипи шумо ба таронаи дигарие ки шумо ба наздикӣ пешниҳод кардед дар он бора мегуфтед. дар куҷо ба навор гирифта шудааст? ба саволатон клип ба суруди умед аз ошиқӣ дар шаҳри Душанбе гирифта шудааст. Дар он ҷо манзараҳои зебо ҳам ҳаст. Як гӯем боғи Алишери Навоӣ, агар ки донед, дар ҳамон ҷо як кафе Асан аст. Дар ҳамон ҷо як қисматаш гирифта шуд. Баъд як қисми дигараш хеле миннатдор ҳастем ба Хуршед Сатторов, он кас дизайнер ҳастанд. Дар ателеи ҳамон кас як қисмате ки дар ҳамон ҷо духтарак гӯем роли асосиро ки бозидаанд, он кас ҳамчун соҳиби ҳамин гӯем фаъолияти соҳибкорӣ буданд, дизайнеранд, дузанда буданд. ва дар ҳамон ҷо мо интихоб кардем ва хушбахтона ки ба мо розигӣ доданд ки дар он ҷо истифода барем ҳамон ҷояшонро. он ҷо гифтем як қисматашро ва як қисмати дигарашро бошад дар худи студияи он наварбардоре ки Азимҷон Ҳикматуллоев дар студияи он кас сабт шудааст. яъне ки аз гуфтаҳои шумо бармеояд ки ин тарона хусусияти бисёртар, хусусияти миллӣ дорад. Агар дар он гӯем либосҳои миллӣ аз тарроҳи шинохта Хуршед Сатторов ва дар боғ, дар манзараҳо бошад, аллакай пай бурдан мумкин аст ки бисёртар ҳамин як арзишҳои миллӣ бисёртар ба намоиш гузошта шудааст. Ҳамин тавр? Агар гӯем қисмати масалан зеру зевари либос дар ҳамон қисмате ки мо дар худи ателе карда будем, дар ҳамон ҷо баъзе либосҳои он касро истифода бурдем, лекин ки қисматҳое ки берун аз он ателе гифта будем, он яъне ки омехта ҳастанд. ҳам муосир доранд, либосҳои муосир доранд, лекин ки ба ҳар ҳол арзишҳои миллӣ нигаҳ дошта шуданд ва дар ҷои аввал ҳастанд. Беҳтарин. Инак мо мебинем шумо омода ҳастед, ҷур ҳастед имрӯз на танҳо бо садои зинда сароидан, ҳатто бо гитор ҳам шумо ки ҳам менавозед. Мехостем ки бишнавем садои зиндаро бо пайвастагии садои гитор. Ин лаҳза кадом таронаро пешниҳоди мо мегардонед? Медонед, вақте ки дӯстони ман, шиносони ман, мухлисони ман фаҳмиданд ки ман ба радио мебиём, дар он ҷо имконияти масалан сурудхонӣ мешавад, онҳо аз ман бениҳоят дархост карданд ки ду-се суруде ки ба онҳо қобили ваяст писанд астад, ки ҳамонро эҷод кунам. Барои макун ба онҳо негуфта наметавонам. ин суруд ном дорад танҳо дар ёд, ки соли 2004 мо яъне ки дар он лаҳзае ки мо бо гурӯҳи Парем будам, суруди сол ревай шуд, ба мо ҷоизаро яъне ки ба даст гирифтем. ва ин сурудро дар он вақт буд як овозхон духтарак, номашон Дилноза Акрамова буд. Мо якҷо онро вай карда будем, гарчанде ки суруд аввал пахш шуд, яъне ки омода шуд, буромад яъне ки ба шунавандагон, ва дертар онро Дилноза Акрамова шунидану гуфтанд ки мумкин ки ман онро инчунин бихонам ва дар як конкурс иштирок кунам. Гуфтанд мо хамайлаш гуфтем, баъд амҷо иштирок кардам. Баъд пас аз он ҳамин суруду вай шуд, маҳбубияти бисёр пайдо кард ва 2004 сазовори ҷоизаи суруди сол. Расо 20 сол қабл аз ин. Расо 20 сол, дуруст қайд кардед. Дуруст. Беҳтарин. Маромад, инак гӯш мекунем.
علابی کن رازی دل جان تو مرا هرگیز نرنجان چی درد و ارمانه داری تو در دلت جان علابی کن رازی دل جان تو مرا هرگیز نرنجان چی درد و ارمانه داری تو در دلت جان چی داری درد و تو ارمان من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا که از خالی بری رویت بوسه بگیرم من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا ای یارم باشد روزی من همچو شب در جدایی این روز و شب چرا جانم کردی مرا دور زی خود آن روز و شب باشد روزی من همچو شب در جدایی این روز و شب چرا جانم کردی مرا دور زی خود آن روز و شب چرا کردی دورم آن شب من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا که زی سری زلفانی تو دست بگیرم من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا ای یارم من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا که از خالی بری رویت بوسه بگیرم من تنها در یاد و آرزوی تویم بیا ای یارم احسن زنده باشید. در حقیقت یکی از ترانه‌های مشهورترینی انا همین گروهی که شما در آن کار و فعالیت میکردید گروهی پریم واقعا این سرود و همین گونه سرودها با فکر من که مهلت ندارند یعنی پیرشوی ندارند در هر دور و زمان همیشه مردمان رو گوش میکنند به دلشون جای است مثل که خوراک رو دوست میدارید به گذشته وقت هم تکرارا کوشش میکنید که اون رو آماده کنید استعمال کنید این گونه ترانه‌ها مثل همونند بسیار ترانه روح نواز دلنشین گویا که همین تورهای عصب خسته رو آرامش میبخشد صدای شما خسته نباشد و من میخواستم بفهمم که مؤلفی همین ترانه متن آهنگ این ترانه کی بود؟ تشکر زیاد باز برای سوالتان این سرودم از طرف من معرفی شده است هم آهنگش هم چی گونه که مثلا حوزه من مینوازم همین گونه ایجاد شد من تو در خاطر دارم اون یک خانه که داشتیم او را که فروختیم در همونجا در باور کنید شبی ای بود تاریک بود در همونجا یک همین آهنگ به سر من اومد نشستم و در زلی کلانم هیچ کس نبود در همونجا موندم و یکی رفت یکی از سرودهایی که از اول تا آخر در همین یک شب یعنی که وای شد پیدا شد آفریده شد باور کنید متن البته کمی دیرتر متن خودم است
матнашро ман эҷод кардам, худи оҳангам. Албатта он ҳолате ки мо онро мешунавем, он яъне ки бо якҷоягӣ бо дӯстонам аз гурӯҳи Парем пешинае ки ман дар он ҷо фаъолият мекардам, якҷоя онро яъне ки баъд коркар кардем, лекин ки худи гӯям муаллифи ҳам оҳангу ҳам матнаш худам ҳастам. беҳтарин дар ҳақиқат оҳанги хеле дилнишин, оҳанги бемуҳлат гуфтан мумкин. Ва инак боз кадом таронае ҳаст ки шумо мехоҳед бо ҳамин садои аллакай ҷури гитор пешниҳоди тамошобин ва шунавандаи радио ҳамсадо намоед? Рост гуфтед, аз фурсати ҷур будани асбоб бояд истифода барем, зеро ки асбоби зинда яъне ки дар як нохост метавонад расад ягон ҷош ки баъд аз ҷур барояд. Ана барои ин мо мехоҳем ки ҳамин фурсатро аз даст надиҳем. Як суруди дигаре ки он ҳам оҳангаш ҳам матнашро худи муаллифаш худам ҳастам, мехостам ки манзури шумо гардонам. Ин суруд мумкин ки на он қадар мумкин ки шинос бошад, лекин ман ин лаҳзаро мехостам ки истифода бурда онро ҳам яъне ки ҳаракат кунам, муаррифӣ кунам ки бисёртар дар бораи суруд шунаванду ва ҳаракат кунам ки онро гӯш кунам. Суруд ном дорад Майозор. Умедворам ки ба шумо писанд меояд. Бале, албатта. Марҳамат. دم سری سودایت بر کارم بر کار، هر دم سری سودایت بر کارم بر کار، آرم زری پایت تنی خودزارم منزار، آرم زری پایت تنی خودزارم منزار، میازار میازار جانانم مرازار، میازار میازار جانانم مرازار، ترای رای درن تای ترای رای رای ندرای رن ندرای رای درن تای ترای رای رای ندرای درن جانازی غمی تو منزارم منزار، جانازی غمی تو منزارم منزار، هر شب جانا از عشقی تو بیدارم بیدار، هر شب جانا از عشقی تو بیدارم بیدار، میازار میازار جانانم مرازار، میازار میازار جانانم مرازار، بر جستنی راهی دیلت آوارم آوار، بر جستنی راهی دیلت آوارم آوار، از قطره ای اشک بحری تو سرشارم سرشار، از قطره ای اشک بحری تو سرشارم سرشار، از قطره ای اشک بحری تو سرشارم سرشار، میازار میازار جانانم مرازار، میازار میازار جانانم مرازار، میازار میازار جانانم مرازار، میازار میازار جانانم مرازار. зинда бошед, хаста набошед. Ин таронаро ман бисёр шунидам. Ростӣ таронаи дар ҳақиқат хуб аст, таронаи шух аст, шуниданӣ аст. гуфти гапо ки агар ҳамон садо зебо бошад, худ таронаам зебо мешад. Ва муҳим он ки агар ҳунарманд аз эҷоди худ оҳангро пешниҳод созад, ба дарки умқи он меравад ки чӣ гуна ва чӣ тавр ба шунаванда пешкаш карда шавад. Ва дар ин суруд низ эҳсос мешавад ки шумо бо тамоми қувва маҳорат кӯшиш кардед ки ба шунаванда расонед. Ва ман фикр мекунам ин таронаро аллакай мардум медонанд. Ман бисёр шунидам. Хуб, бениҳоят хурсанд ҳастам. Ташаккури зиёд. Зинда бошед. Хуб, Собир, агар ки ба гузашта имкони баргаштан мебуд, ба андешаи шумо чиро тағйир додан мехостед? медонед чӣ? Тағйир додан ба фикрам ки намехостам тағйир додан. Зеро ки агар ки ман ҳозир аз ҳамун ба гузашта, яъне ки баргардам ва ҳар як лаҳзае ки онро ман зиндагӣ карда гузаштам, то ба ҳамин рӯз омадам, агар ки ҳамин намегузаштам,
ман мумкин ки пастию баландиро намефаҳмидам, ман мумкин ки фарқияти байни сафед ва сиёҳро намефаҳмидам, ё ин ки рангҳои рангуранги масалан зиндагиро намефаҳмидам. Бинобар он тағйир додан маъни онро дорад ки яъне ки мо аз он таҷрибае ки мо онро гузаштем ман аз он бархурдор намешудам. барои он фикр мекунам ки ҳар як шахс зиндагии худашро мезият, яъне ки зиндагонӣ мекунад ва дар ҳамин як вай аст. Яъне шумо розӣ ҳастед? Лаҳзаи хушбахтӣ аст. Албатта. Гарчанде ки лаҳзаҳои мушкил буд дар зиндагӣ, лаҳзаҳои бениҳоят мушкил буд. Он чизе ки мумкин ки ҳозир мегӯӣ фикр ба ёд мебиёрӣ, мегӯӣ ки наход ки ман худро яъне ки ҳамин хел рафтор кардам. Бале. Лекин ки инам як таҷриба аст, инам як дарси зиндагӣ аст. Ва онро дида ҳозир ман мегӯям ки беҳбуди ин ҳамон аст ки ман метавонам аллакай ба худ дарс карда ва худро мумкин дар ҳолатҳои дар оянда каме дигар яъне ки рафтор кунам. Яъне ки ҳамон таҷрибаро гузашта аллакай медонӣ ки чӣ гуна дар ҳамин лаҳза чӣ бояд гӯӣ ё ки нагӯӣ. Ягон орзуи кӯдакиятон ҳаст ки то ба имрӯз ҳоло амалӣ нашудааст? хакун гӯем ки ҳар як кӯдак дар кӯдакиаш мехост ки пилоти самолёт шавад, ҳавопаймо шавад. Бовар кунед мехостам. Як лаҳзаем буд ки мо бо акаям, мо ду нафар дар оила, акам аз ман 2 сол калон аст. Чӣ хеле шуд ки акам гуфт ки биё равем як бор аэропорт, як тамошо кунем кани чӣ хел бошад ҳамонҷо. Ду каса рафтем, бовар кунед дар ҳамонҷо пеш аз он як ҷой дорад, дар онҷо гузаштан, яъне ки онҷо ғалтидан мумкин нест. Яъне ки ман дар ҳайрат мондам ки мо чӣ гуна ду кӯдак раҳ ёфтем, гарчанде ки дар онҷо буд, ваяш буд, шлагбаум буд, дигару чизо буд, лекин ки посбон куҷое рафт ба фикрам ҳамон лаҳза. Мо гузаштем, дар омадем, ангар даромадем. Бовар мекунед, назди самолёт қарибе ки аллакай гузашта дар болои ҳамон шивай кардем, савор шавем. Дар онҷо таъмир мекунанд, ангаре ки дар онҷо ҳавопайморо таъмир мекунанд. Баъд як нафаре ҳамонҷо корманди ҳамонҷо яке моро диду ба самолёт парвоз карда нарафтед охир? Чӣ моро вай карданд, гуфтанд вай кардад, сарзаниш карду, акун шӯхӣ карда, акун кӯдак куҷо мега. Гуфт ки шумо ба фикрам ҳавопайморо дузида бурданӣ будед, ба кишвари дигар рафтанӣ будед. Мо хай кӯдак будем, тарсон шудем ки моро ҳозир вай мекунанд, ягон ба суд мебаранд, яъне ки ҷазо медиҳанд. Хаморо як хонача бурдан маҳкам кардан, баъд пурсидан ки падару модари шумо ки ҳастанд. Занг задан, хабад падарам омадан ва хай буд сиёсат кардан, гуфтан шумо чӣ хел инҷо омадед, чӣ кардед дар инҷо? Хамо кӯдак ҳастем, охир кӯдак ҳама хел накунад, агар вай як чизро намефаҳмед. Кӯдак бояд як кунҷков бошад, як чизро вай кунад. Инам як ҳолати бениҳоят аҷоиб. Мехостед ки сарнишини ана ҳамон ҳавопаймо бошед? Ҳавопаймо, бале. Парвозро дӯст медоред? Парвозро хеле дӯст медорам. Он лаҳзае ки масалан шумо аз баландӣ нигоҳ мекунед ба замин, он лаҳзае ки шумо бо яъне ки абрҳо яъне ки вай мешавед, дар як саат баробар мешавед. Он чизе ки мебинед вақти фурӯ рафтани офтоб, баромадани ё ки фурӯ рафтани офтоб, ин лаҳзаҳои нотакрор. Албатта ҳаст як лаҳзае ки тарсон мешавед дар вақти меҷумонад ку вақти самолётро, ҳамин лаҳзаҳо ё ки вақте ки аз замин мехезад, ҳамин лаҳзаҳо хай каме одамро вай мекунад, дилгир мекунад, сар камакадар мекунад, лекин ки дар дигар бисёриаш ки гӯям вай аст, хурсандона аст, яъне ки бениҳоят дӯст медорам. Хурсандона, беҳтарин. Хуб, ягон маротиба пушаймон шудаед дар зиндагӣ аз интихоби ҳамин касб? Ягон лаҳза. Ман ба шумо боз як ҳикояи дигарро мекунам. Чӣ гуна медонед ки чӣ гуна ман асбоби якуми худро гитарро пайдо кардам? Чӣ гуна? Албатта он давро мумкин ки бисёриҳо надонанд ки чӣ гуна буд, лекин ки дар давраи кӯдакии ман мумкин 14 сола будам. Мумкин тақрибан солҳои қариби 90 гӯем, бале, қариби 90, 85 буд. ҳаваси бениҳоят зиёд доштам. Не, дурӯғ гуфтам, ба фикрам пас аз қарибои 90, пас аз 90 ҳаваси сахт доштам барои омӯхтани гитарнавозӣ. Гитар надоштам ва дар ҳамин самти омӯхтани гитар ба ман он шахсе ки Алишер ном дошт, он кас дар гурӯҳи мо будан, овозхон, ҳамон касам ба ман кӯмак кардан барои аккордҳои якуминро яъне ки вай кардан, гирифтан ва мерафтам ба хонаи ҳамон кас, меомӯхтам. Баъд гуфтам не, ин хел намешавад, дар хона бояд гитара бошад. Маблағ набуд, барои ин ки ҳолати иқтисодии бисёри оилаҳо вазбин буд. Ва нигоҳ кардам, дар ҳамон лаҳзаҳо вай буд стеклотара, агар ки донед, як мағозае буд ки он ана хеле бози дар пластик мебароранд обро, пеш ҳам кефиру нӯшокиё дар бутулкаҳои вай шишагӣ буд. Ва ҳамонро яъне ки як нуқтае буд ки онро қабул мекард.
бар ивази ҳамон гӯем бутулкаҳо маблағи муайян медод. имрӯз агар кӯдакии худро вомехӯрдед ба собири кӯчак чӣ мегуфтед ба таҷрибаи рӯзгору зиндагие ки дидаед шумо имрӯз агар ҳамон кӯдакии хурди худро дучор меомадед чӣ мегуфтед барояш чӣ гуна бояд бошад 100% ба худ мегуфтам ки аз ҳеҷ чиз натарс ба худ бовар кун он чизе ки мушкилие ки ҳозир дар назарат бениҳоят калон метовад باید پس از 2-3 سال اون مشکلی اهمیتش رو گم میکنند و میخوام با اون شخصانی که ممکنه که یگان ترس و هراس دارند ممکنه که فکر میکنند که با قوه خود باور نمیکنند با امکانیات خود باور نمیکنند میخوام گویم که با خود باور کنید حرکت کنید فقط همین که باید حرکت کرد یعنی که فقط در گویم تئوریا نه فقط اونی که من یعنی که فقط حواس و فقط بنقشه نه فقط باید عمل کنید بگذار که یک عملی хурдака ки бошад кӯчакам ки бошад лекин ҳар рӯз амал кунед то ин ки ба ҳамон умеде ки доред ба ҳамон нияте ки доред ки он амалӣ гардад беҳтарин бале инсон агар қавӣ бошад дар хоҳиш ва ҳамчунин боз амал намояд ҳама орзуҳо ба фикри ман дар зиндагӣ амалӣ шаванданд айни замон дар дили шумо чӣ гуна орзуҳо ҳаст ки мехоҳед шояд амалӣ созед орзуҳои ман бисёр аст аввал хусус дар қисмати эҷодӣ зеро ки сурудҳои нави зиёд дорам ки онро барои нашр кардани онҳо барои ҷо гузоштан ва он фикре ки чӣ гуна яъне ки онҳо бояд бошанд мехоҳам ки амалӣ гардад ва сурудҳои ва умеди калон дорам дар соли 2025 зеро ки чӣ хел ман гуфтам 30-умин солгард мешавад ки ман дар ин саҳна ҳастам дар ҷодаи эҷодӣ ва мехоҳам ки як консерти якумин консерти дар соҳаи гӯем дар самти соло яъне ки мустақил самти мустақил як консерти алоҳида барои мухлисони худ аз шумо интизор шавед худо хоҳад соли 2025 имсол чӣ гуна сол буд барои шумо 2024 сол ин сол фикр то чӣ андоза аз соли 2023 фарқ кард ё як навгониҳо дигаргуниҳоро дар ҳаёти шумо ба вуҷуд овард 2024 сол 24 бовар кунед барои ман соли бобарор буд зеро ки дар лаҳзаҳои кӯтоҳ яъне пас аз мустақилияти худро ба роҳ мондан ман аллакай ду суруд бо ду клипаш кардам нашр кардам ба фикрам ин калон аст бале дастоварди калон аст бузург аст ва албатта суруди умед аз ошиқиам суруди бениҳоят ба бисёриҳо маъқул шуд ва дуюм суруди анор ба фикрам ки ба дили бисёрҳо яъне ки ҷой ёфт ман аз ин бениҳоят хурсанд ҳастам ки ин амалӣ гашт ва ин суруд писанд омад умед дорам ки чунин сурудҳо ки дилписанд бошанд ба шунавандагони худ ва мухлисони нав мехоҳам ки мухлисони навро дилошонро ба даст биёрам ки маҳсули кори ман ба онҳо қабулӣ писанд шавад беҳтарин ва айни замон чун мегӯянд ҳар оғозро анҷоме ҳаст ва мутаассифона агар мо соатҳо ҳам ба шумо ҳам суҳбат шавем ба фикри ман вақт камӣ мекунад шуморо ки намедонам лекин барои ман ин соате хеле зуд гузашт ва ин аз суҳбати хуби мо далолат медиҳад ва шумо ба шунавандагони радио ҳамсаду ба доираи ҳаводорони шумо мухлисони худ чӣ таманниёт доред чӣ гуфтанӣ ҳастед ташаккури зиёд бовар кунед ман ҳам дар ин вақти ба фикрам кӯтоҳ буд лекин ки бениҳоят ҳаловат бурдам бо суҳбат бо шумо чӣ гуна яъне ки мо суҳбатро ба по мондем хеле миннатдор ҳастам ба радио ҳамсадо барои даъват бар ин барнома ва мехоҳам ба ҳамаи мухлисон ва мумкин ки на танҳо мухлисони худ балки ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон пеш аз ҳама мехоҳам ки дар дилҳои шумо илоҳ ҳамеша оромию тинҷию пуррагӣ бошад ки ҳар як шахс вақте ки дар дилаш як ба русӣ мегӯянд гармония ҳамин ҷобаҷӯшавӣ бошаду ҳамин дилаш ором бошад бидонад ки бо чӣ машғул шавад дар зиндагӣ илоҳ ҳамеша пеш аз ҳама дар дили ҳар як шахсият бошад ва дуюмаш ин ки дар оилаҳояшон илоҳ ҳамеша тинҷӣ бошад солим бошанд ки фарзандошон падару модарашон солим бошанд ки ва
вақте ки мухлис ба худаш яъне ки тинҷ аст, табаш болидааст ва албатта ба фикрам вақт меёбад ки як шунавандаро гӯш кунад, як сурудро гӯш кунад. Вақте ки одам дар машаққат асту дар мушкиле аст, ҳеҷ чиз намефурад. Барои ки мо ҳам одами зинда ҳастем, медонем инро чи аст. вақте ки мушкиле дар худи эҷодкор бошад ва ҳатто эҷод кардан намехоҳад. бинобар мехоҳам ки ҳамеша дар хонаҳоятон ободӣ бошад, тинҷӣ бошад, пурӣ бошад, созандагӣ бошад, оромӣ бошад ва сеҳату саломат бошад. ташаккури зиёд мегӯем мо низ ба шумо барои он ки даъвати моро пазируфтед. имрӯз меҳмони радиои ҳамсадо шудед. аз номи кормандон ва ҳайати эҷодӣ ва ҳамчунин роҳбарияти радиои ҳамсадо бори дигар изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунем. таманно мекунем ки бигзор ҳама он реҷа, нақшаҳое ки дар дили шумо аст ва барои соли нави омада истода пешбинӣ намудед, дар амалӣ шудани ҳама нақшаҳои эҷодии шумо мо бароятон муваффақият, бурдборӣ ва албатта даст боло буданро таманно мекунем. дар зиндагӣ ҳамеша сеҳатманд ва саодатманд бошед. бори дигар хушомадед. ташаккури зиёд. саломат бошед. азизони дил, ана ҳамин ҷо фурсати барои барномаи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад. ба ҳамаи шумо хонаи шод, рӯзгори обод, тани сеҳатхотири ҷамъ ва ҳама саодати зиндагиро таманно дорем. ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. хайр. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.